расонидан хабари бар дуруғ низ ҷиноят ба ҳисоб рафта. Тибқи талаботи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ гардидааст. Як нафар зан сокини шаҳри Душанбе маҳз бо ҳамин ҷурм аз ҷониби кормандони милисия дастгир гардид. Ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорамон Сироҷиддин Шакурӣ. Шаҳрванд Давлатоваим сокини ноҳияи Шомансури шаҳри Душанбе ба кормандони милисия дар он хусус муроҷиат намуд, ки ӯро санаи 27 апрели соли ҷорӣ ду нафар шахсони ношинос дар рӯи ниқоб дар манзили истиқоматии шавҳараш зер иллату кӯб қарор дода, дасту пояшро баста, як миқдор маблағҳои пулӣ, ду адад телефони мобилӣ ва ҷавоҳироти тиллоӣ, ки дар маҷмӯъ 2000 сомониро ташкил медиҳанд, тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса фирор намуданд. Вале дар натиҷа маълум шуд, ки худи ӯ дар ин ҷиноят даст дошта, бо расонидани хабари бардуруғ мехост тафтишотро ба гумроҳӣ барад. Кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Шомансур дар асоси муроҷиати мазкур як қатор чорабинои оперативии ҷустуҷӯиро роҳандозӣ намуданд. Зимни коркардҳои оперативии тафтишотӣ муайян карда шуд, ки дар содир намудани ин кирдори ҷиноятӣ дасти нафари дуюм дида намешавад. дар натиҷа маълум шуд, ки ин кирдори ҷиноятиро худи муроҷиаткунанда Шаҳрванд Давлатова М ба хотири тарсонидани шавҳараш содир намудааст. Дар рафти тафтишот ошкор карда шуд, ки номурда соати 8:30 рӯзи 27 апрел ҷиҳози манзили истиқоматиашонро парешон намуда, тиловорӣ ва телефони мобилӣ ва маблағҳои пулиро дар ҳар кунҷи хона пинҳон намуда, сипас ба воситаи рӯймолаш худро бастааст, ки далелҳои шайъӣ аз қабили 2 адад телефони мобилӣ ва 6 адад купюраҳои 50 сомонаи дарёфт гардида исботи ин гуфтаҳост. Шиштам худам фикр кардам, фикрҳои дастарам омад, ки ва хестам аввал кашаки умра чӣ кардам, тоза кардам, зарадим напарадим, кашакшон ва телефонҳоро гирифтам, Bugün partiftimdə olacaq. Flaşa dedim, flaşa giriftim. Flaşa vurdum, dətri kuponum oldu. Ben o xona raftim. Bachorram xeyli çapaş kərdim. O taxtam çapa kərdim. Buromadım. Olmadım. Dastama bastım xeyli. Ben telefona giriftim. Zang zadım və giriyor. воқеан хулқу рафтори накӯ ва одобу кирдори ҳамидаи инсонӣ ҳамеша шахсро дар ҷамъият пурэҳтирому воломақом месозад. дар акси ҳол чунин афрод мавриди накӯҳиш ва таънаву сарзаниш қарор гирифта дар ҷамъият парешон ва саргаштаву ҳайрон мегарданд. махсусан дар муносибатҳои оилавӣ ростқавлӣ мояи ҳамдигарфаҳмист. айни замон нисбати Давлатова М барои дидаву дониста расонидани хабари бардуруғ бо моддаи 346 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишот дар ин самт идома дорад.